Бародаре суол карданд, ки агар мард ё занеро дар ҳолати зино ва ё ҳамту якҷоя бо ҳам бинам, бароям иҷозат аст, ки барои шарманда шудан онҳоро наворбардорӣ карда, ба ҳамагон нишон диҳам, то барояш ибрате шавад ва барои дигарон дарсе шавад? Ҷавоби ин суол ба назари банда ин аст, ки чунин шарманда кардани як нафаре, ки гуноҳро пинҳонӣ анҷом медод, ба тариқи наворбардорӣ кардан ва дар шабакаҳо паҳн кардан ё ҳамту овозаашро паҳн кардан, гуноҳи бузург ва амали зишту нописанд аст, ки зарар ва таъсири манфии худро албатта дар ҷомеа мегузорад. Рӯзҳои охир наворҳое паҳн шуда истодааст, ки дар он зан ё мардеро дар ҳолати зино ва ё якҷо меқапанд ва онҳоро ба ҳамин тариқ шарманда мекунанд. Улгӯи мо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Шумо бингаред, ки дар ривоёти ҳадис омадааст, ки вақте Моизи Асламӣ разияллоҳу анҳу муртакиби зино мешавад, дунё барояш танг мешавад ва чанд рӯзе дар ғаму андӯҳ ба сар мебарад ва билохира ба яке аз хешовандонаш Ҳаззоли Асламӣ инро мегӯяд. Ҳаззоли Асламӣ ба ӯ машварат медиҳад, ки ба назди Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам равад ва ба гуноҳи худ иқрор кунад. Ва Моизи Асламӣ разияллоҳу анҳу ҳам ин корро мекунад ва дар ҳузури Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам чаҳор бор иқрор ба гуноҳ мекунад. Ва қисса мухтасар, ба ӯ бар ӯ ҳадди зино ҷорӣ мекунанд ва ӯро сангсор мекунанд. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ӯ намози ҷаноза мехонад ва барояш истиғфор мекунад ва тавбаи ӯро таъриф карда меситояд. Вақте ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам хабардор мешавад, ки Ҳаззоли Асламӣ ӯро ба ин кор машварат додааст, ӯро ба сӯи худ мехонад ва ба ӯ мегӯяд: «Я Ҳаззал, лав сатартаҳу бисавбика кана хайран лака мимма санаъта биҳи». Эй Ҳаззол, агар ӯро ба либосат мепӯшондӣ, барои ту беҳтар буд аз он чӣ ки барояш кардӣ. Ин ҳадисро имом Аҳмад ва Абу Довуд ва Насоӣ дар Алкубро ривоят кардаанд. Агар ошкор кардан ва шарманда кардани касе, агарчи кори зино ҳам бошад, кори хубу писандида мебуд, Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам Ҳаззоли Асламиро намегуфт, ки агар ӯро ба либосат мепӯшондӣ, барои ту беҳтар буд. Он нафареро, ки шумо дар ҳолати гуноҳи зино дастгир карда, наворбардорӣ мекунед ва онро дар шабакаҳо паҳн мекунед, хаёл мекунед, ки хеле кори хуб кардаед. Як гуноҳеро, ки Аллоҳи Мутаол сатр карда буд, шумо чӣ ҳақ доред, ки онро ошкор мекунед? Чӣ касе ин ҳақро ба шумо додааст? Шояд ин шахс тавбаи насӯҳу содиқона карда, инсони солеҳ шавад, вале ин овозаву дарвозаи шумо боқӣ мемонад ва ӯро то мурдан ранҷ медиҳад. Худи шумо бегуноҳ ҳастед? Шумо ҳам гуноҳонеро содир кардаед, ки Аллоҳи Мутаол шуморо ҳамин тавр шарманда накардааст. Пас шумо чӣ гуна ин корро бар як бандаи Худо раво медонед? Шумо бо ин кори худ хаёл мекунед, ки танҳо ҳамин шахсро ҷазо додаед, вале бехабар аз он ки ба аҳли хонаводаи ӯ зулму ситам карда, обрӯву номуси падару модар ва бародару хоҳари ӯро рехтаед. Аҳли хонаводаи ӯ чӣ гуноҳ доштанд, ки обрӯи онҳоро рехтед? Оё медонед, ки гуноҳи резондани обрӯ чӣ қадар бузург аст? Дар ривояти имом Муслим омадааст, ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «Хуну мол ва обрӯву номуси ҳар мусалмоне бар мусалмони дигар ҳаром аст». Дар ин ҷо Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам обрӯву номуси як фарди мусалмонро дар баробари хунаш қарор дод. Агар касеро обрӯяшро резондӣ, гӯё Хунашро резондӣ ва гуноҳи резондани хуни мусалмонеро ба дӯш мегирӣ. Ва дар ривояти Бухорию Муслим омадааст, ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: «Касе ки айбу гуноҳи мусалмонеро бипӯшонад, Худованд дар рӯзи қиёмат айбу гуноҳони ӯро мепӯшонад». Дар ин бобат ҳадисҳои бешуморе ворид шудааст, вале барои инсони оқил ҳамин қадар кифоят аст. Магар ин кори шумо аз нигоҳи шариат дуруст аст, ки аз дур поида биншинед ва вақте ки ба гуноҳ даст заданд, пас онҳоро дастгир карда ва ҳамин тавр шарманда кунед? Агар мақсади шумо ислоҳ ва пешгирӣ кардан аз кори гуноҳ буд, пас чаро аз дур нигоҳ карда шиштед, ки кай муртакиби зино мешаванд, пас шумо онҳоро дастгир карда, наворбардорӣ карда шарманда кунед? Ғайрати шумо ҳамин аст? Оё шумо медонед, ки паҳн кардани чунин наворҳо дигаронро ҷуръатманд мекунад? Албатта, ман аз ин зинокорон тарафдорӣ намекунам. Хиёнат ва бадтарин гуноҳе аст, ки анҷом додаанд, вале ин тариқае, ки шумо анҷом додаед, ки наворбардорӣ карда паҳн мекунед, ғалат аст ва гуноҳи бузург аст. Илова бар он, чанд гуноҳеро муртакиб мешавед. Боз ин кори шумо таъсири манфии худро албатта дар ҷомеа мегузорад. Дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки пеш аз он ки коре мекунед, албатта ҷанбаи шаръии онро ҳам мадди назар гиред, ки ин коре, ки мекунед, дар шариат чӣ ҳукм дорад. Худсарона кореро кардан шуморо ба ҳалокат мерасонад. Вассалому ала ман иттабаа алҳуда. Дорам гуноҳи беадад, ё Раб, маро расво макун. Аз лутфи ту хоҳам мадад, ё Раб, маро расво макун. Ай Холиқи арзу само, ай мушфиқи шоҳу гадо, ҷурм